салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. хуш омадед ба канали мой. имрӯз ман мехоҳам борои нави заказ кардагима баҳри шумо пешкаш кунам. марҳамат размерои калон ай ҳами киртае ки дар манекен дидестен размеро ай 50 то 60 наличи ҳастай. нархш 1800 рублай духтаро. материалш ткан белмандо, яъне хеле штапли ғавсаки хушрӯай. беҳад материалш хушрӯай, духтшдам гап нестай. гӯем размер да мерава, балшамерка маламерка нестай. ина бинед. пешам хеле фасона кадагиай. бинед чӣ хеле материалш маълума ки ғавсакаки хушрӯай. ами палатнои ғавса белмандо мегуфтиян. ма аввал нафаҳмидам чӣ материал ай, баъд фаҳмонданам ки ҳами штапляю просто ғавстаракай. киса дора инам. марҳамат кадоме ки размерои калон пурсиден успед кунен. борум нав омад, ҳамин рӯз гирифтум, сраза гуфтум ба навор гирифта партом дар каналам ки чанд хашид видео напартофтесам. ҳавои гарма нахши видео кунӣ, нахши гӯем якҷо буромаданай дай гармӣ. берунай дурун гарм, дурунай берун гарм. ба фикрам да ҳама шаҳри Россия ҳам хел гармӣ омадай озӣ. я салқин шид модаям, бо ҳам хел гарм. барои ҳамин видео влог нест дар канал. я 4-5 рӯз шид ба фикрам ки ҳеҷ чӣ напартофтам дар канал. айнаи ҳастай бо дӯстони азиз нигоҳ кунед. чӣ хел хушрӯи материалаш маълумай. штапл камтарак ҷинс шидай. штапли ғавсаки хушрӯайрам, ин палатнои ғавсаки хушрӯай. остинош трикотажан маечни. Маечниай, намхел расклушонияй, ҷинҷакатияй. гӯем балшамеркаян, хеле калони хушрӯан. ай 52 то 58 неки 58 60 мешава гӯем калонай. инами датанаи манекен ҳозир размери 54 ай. маълумае ки беҳад гӯем кирта хушрӯ духтагиай, материалшам хушрӯай, датана беҳад ба зеби хушрӯ места. танаш хеле роз ва молочнияй, гӯем нами штапл. остинош нами хеле сиёҳи маечнияй. хеле дар рӯзи хушрӯай. марҳамат кадомда маъқул боша заказ кунем. доставкаи мо ба ҳама шаҳрои Россия ҳастай. 300-350 рубл ҳамин хел мебурад доставкамон. ҳамин хел кисачаҳо доран ҳамашон. баъд бисёр спортивни мегуфтанд, спортивни размерои калон. ман фақат спортивни меёрам то ҳами 50 ай размеро. калон гӯем набуд. на размерои калон духтаро марҳамат заказ кунед. ин датанаи манекен ҳозир размери 50 ай. 50 52 54 да мешава. 52 54 56 да мешава духтаро. ё ай 46 то 54 ай, неки ду размер калон ай гӯем ай тана. калонӣ мекунада балшамеркаян. 46-ш да 48 50 мешава. 48-ш да 50 52 мешава. баъд 50 52 54 да мешава. 54-ш 50 не 52-ш да 54 56 мешава. ина мехеле гӯем ду размер калонӣ мекунада ишқилоб. барои ки нами датанаи манекен ҳозир размери 50 беҳад калони хеле кушоди хушрӯай. марҳамат нархи 1800 рублай. намхел одамои духтаракои бузбалаи камтар гӯем ваян размерошона намеёванд. марҳамат ин дафъа ҳама борои ма пашти гӯем размерои калонай. баъд дар охир камтар чизе ки наличи да дасти ма ҳастай. ай борои пешинам гӯем камтар яктани минута мондагие ба навор мегирам. марҳамат тамошо кунед то охири видеоя. киртои маъқули дилтона ёвен.
ҳамон рӯзе ки заказ мекунем ҳамон рӯза худаш ёки ба пагаша иншоалло ки ма доставкааш муро равон мекунам поштакати. бинед чӣ хел светчам необычный свети хушрӯакай. тёмни бадам нестай, светли бадам нестай. баъд дӯстони азиз бо инаи намуд ранги шифонай неки хеле камтар гӯем намедунам бо паланои дамонандай материалша нафаҳмидам рости гап чия неки беҳад материали сабукоки хушрӯай ай паланои даям сабуко ам хел партофтаи хушрӯ места ҷинҷ намешава. размеро ай 52 то 56 то 58 линейкашда 4 дона ҳай беҳад сабукоки хушрӯ ам хел тагр сиёҳу баъд хел гулои сафеду сирхаки хушрӯ дора беҳад базибакай. нами ҳози гӯем ҳавои гармда вақти нам хеле киртаакуай хел партофта места баъд дарозишам бинен дарози баъд нестай ба фикрам ки калта карданам не придётся да калтаги дарозиш нормальняй. нами қадима 164 165 да қадима созай хушрӯай набинед ҳами қади ранги ҳами манекен да дарози гӯем баланди қадам ин ҳами хел кадоме ки қадаш ҳами 64 65 боша ҳами хел мегирам мепӯша тамом на калташ мекуна гӯем на вай переделка намекуна да киртара. нархи 1600 рублай духтаро. ба инаи моделе ки удафа заказ кардаги будам дарав гӯем тамом шид. ҳамин якта размери 50 мондагиай 1800 мафрухту миноя ҳозиш 1600 додистам. бинед чӣ хел хушрӯа якта мондаги ҳаста 1600 марҳамат кадомида ки дар кор боша размери 50 духтиштам материалиштам ҳамаштам гӯем гап нестай беҳтаринай штаплиға осакаки хушрӯай одамои гирифтагӣ ҳамаш гӯем таъриф кардестанд беҳад маъқулшон шидай. ба инаи спартини ҳастай духтаров наличи нархи 1800 рублай размеришай 44 то 48 бинед хел базибаки гӯем маладёжниай марҳамат хоҳишмандо инам гӯем дарозиш хушрӯай дарози баъд нестай ки гӯем переделкаш кунӣ калташ кунӣ трикотажай духтиштам гап нестай бинед чӣ хел аккуратнияки хушрӯакай. ба инаи штапл ҳастай духтаров наличи размери 44 камтар ҷинҷ шидай дар таги пакето дар таги ва чизо мондаи кирто барвақттар гирифта намондамш ки вайша камтар хича партоя рости гапам видео мекунам ҳамаша шукада сраза дар пакетошон монда ҷобаҷо мекунам нам хеле ҷинҷ мешавам баъд размери 44 чӣ хеле ки гуфтам нархи ирам 1600 метим 1800 фурӯхтагӣ будам якта ки мондагия ҳам чизе ки якта нимта мондагия уже ма арзонтарак мефурӯшумшон ки бо бори нав заказ кунам. айнаи спартиниам беҳад гӯем хоҳишмандо бисёр заказ кардан дигар расветкаош набудай ҳами якта расветка инами расветкаш наличи будай заказ кардам ма духтаро размериш ай 42 то 50 ай 48-50 михали мешава гӯем ҳамхи қадрш сиёҳай ай дигар расветкаош духтаро беҳад хоҳиш кардан неки мутаассифона набудай инами я расветкаш наличи будай ман заказ кардам марҳамат кадомида нарасид вай дафъа заказ кунед нархи 2000 рублай размери ай 42 то 50 48-50 айнаи двойкаи манго айрам беҳад гӯем хоҳишмандош бисёр нархш 1800 рублай размеро ай
44 то 50 неки балиша меркаян. Нархиш 1800 рубля духтаро. Марҳамат, кадоминда ки нарасид заказ кунед. Доставкаи мо ба ҳама шаҳрҳои Россия ҳаст, равон мекунем. аз якума ҳама китое ки гӯем тит када ба навор гирифтам, пушондам, гирифтам, ҷобаҷо када пакетош дам мемонам. иншоалло ки заказҳои одамое ки пешай гӯем чиз оли омадан пулшона гузарондан оформ мекунам, регистратсия мекунам. ҳамин рӯза худаш сразу рафтавозӣ ба диабет иншоалло вай мекунем, бурда равон мекунем поштада. дар ҳамин ҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастем, видеои моро тамошо мекунем. лайку комментария фаромӯш накунем барои пешравии канал. ай ҳаматон миннатдорум. иншоалло ки акбо ай сипас бо влогҳои ҳаррӯза як рӯз баъд иншоалло ки мешавад. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.